Assalomu alaykum barodaro. Chihel didesen inshaalloh ba nazdiki inami raho boyad obod shava, polni asfalt shava, asfalti davri bugem sayuziyay. Inami jo boyad obod shava inshaalloh. Ana хай кадоне ки мешиносам медона инҷа хонаи моай, инҷа хонамонай. гарчанде сами хидмона бигем пули расонда натонем, иншолло ҳаракат мекунем. Ҳамин каналда видео капарсан мегирем ки то ки дига бародарое ки зӯршон мерасай барои алло и ватани хидмонай, ватани ҳамамонай. фарқ надорад мара ай Бадахшон тамошо мекунӣ, ай вилояти Суғд тамошо мекунӣ, ай Душанбе, ай ки ҷое набоша. Ҳамин деҳа бигем ки як гӯшаву канори ватани азизмонай саҳми хитона бигзорем. Иншаалло ки дар аҷри савобша дар ин дунё ҳам нагирифтем, дар он дунё мегирем. Ин ҳаминҷо полни бояд асфалт пӯш шава. ҳамин ояи ҳамадонӣ тамоми деҳаош, тамоми ҷамоатош анами хел бигем асфалт пӯшай. ҳаминҷа мондагия иншолло ҷавонмардои чи деҳаи сайроб бошад, чи ноҳияи ҳамадонӣ, чи вилояти Хатлон, ай тамоми Тоҷикистон иншаалло боварӣ дорам ки саҳми хича мегузорад. ина бародаро, ин ҳамин деҳае ки ман калон шидагиам. ин ҳаминҷа хонаи моай, ин дарвозаи тинакагӣ мебинед, ҳавли моай. ин ҳамин раҳо бояд обод шава ба хости Аллои меҳрубон. камаш мондагиай ҳамин сум ҷамъ шава ки поёнда масҷидай чораҳои болода, ай масҷид ӯ тараф аллакай созиш кардистанд. уҷа ки тамом шава ба хости Алло, баъд ин тараф дабо мегузаранд, ин тараф шабо ремонт мекунанд иншаалло. озирашда ӯ тарафа кардистанд. ин тарафаш иншалло соз шавад то деҳаи чорбоғ аст. иҷада ин тараф мерай чорбоғ мешава. ана то ҳамун буромадгоҳи чорбоға раҳо ҳама асфалт пӯш мешава иншаалло. озирашда бояд ин тарафша сар кунанд. хай ба дастгирии ҷавонмардои тоҷик мегум ки ай кадом шаҳр ноҳия ва деҳаи ҳамин Тоҷикистон ки тамошо мекунед, чи дар ғарибиен дар ки ҷое бошен, ҳамин ватани ҳамаи мову шумоай. ин ҳамин ҳар як кӯдаке ки ба иҷа мегузара барои бигем асфалт, чи мошинову чи калонсоло, ҳар касе мегузара дар ҳақтон дуо мекуна иншолло савоби беҳад калонай. ин хайри ҷория мешава бародаро, хайри ҷория. хайна бародаро, саҳмтона мегузорем иншолло иҷо бо обод мешава ватани ҳамаи мову шумоай. пага як кас ҳам омад гуфти гапо ки об рӯи хидмонаи тарафло ватани мо ҳамаи ҷош озира шуда ободай. бо бигем аллоҳ сафи ҳамин хел ҷавонмардора зиёд куна ки ҷавонмардои даст ба хайре ки ободӣ ватана мехоҳанд кӯмакшона ҳамаи вақт мерасонанд беҳад бисёрай. оз дар ҳамин Тоҷикистон ай ҳамада вилояти Хатлон пешсафай нашоти ҳамин ободкорӣ ва чи тамоми ноҳияҳо ва деҳаҳоро мебинӣ ободонӣ рафтесай алҳамдулиллоҳ. хай худованд сафшона зиёд куна бародарои на. картае ки дар рӯи экран мебинен картаи шахси боваринокай. ҳатто мардуми Чхел дар видеои дигарим гуфта будам якум видеомда, мардуми ҳамин деҳа як группаи ватсапӣ доранд ба номи деҳаи сайроб, родмардони деҳаи сайроб. ҳамунҷада ҳамин карта мондагия мардуми деҳа ҳам дар ҳамин карта партофтеса иншаалло боваринокай 100%. боло дар Чхеле ки мебинем бародаро, оз ку пешкаш шава агар ин ҳамунҷа мошин ҳастай, ай ӯ боло бояд чораҳаи дига мешава. ана чораҳаи дигаришда бигем аллакай асфалта бигем рехтагиян ин тараф шавли бояд бигзарам. ин тараф кадом вақти ҳамин видеоемра тамошо мекунӣ бидон ки сохтмон рафтесай метонед саҳми хитона бигзоред. бо мегум ки ҳар як калонсол мегузара, ҳар як нафаре ки мегузара иншаалло дар ҳақтон дуо мекуна. хоб бародаро, хай алло нигабонтон боша. ҳазор раҳмат ба он нафарое ки кӯмаки хичона мерасонанд барои ободонии ҳамин ватанмон. худованд нигабонтон боша. ҳамаи вақт файзу баракатон бита дар паноҳи Аллоҳ.